ба ифтихори рӯзи ваҳдати миллӣ барномаи кишвари ман аз ноҳияи Ёвон. ноҳияи Ёвон симои тоза мегираду рӯз аз рӯз ҳар гӯшаву канораш ободу зебо мегардад. Ёвони замони истиқлолият, гулшане дар Тоҷикистон. корхонаҳои азими саноатиаш содиркунандаи маҳсулоти ватанӣ ба хориҷи кишвар. майдони боғоту заминҳои кишоварзиаш тавсеа меёбанд. имрӯзҳо дар ноҳияи Ёвон кишоварзон талош бар он меварзанд ки дар ҳар як қитъа замини бекорхобида кишти зироатҳои кишоварзиро зиёд намуда бо ин васила сатҳи зиндагии мардумро боз ҳам беҳтар кунанд. рушди соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва ҳунарҳои мардумӣ дар ин гӯшаи диёр. Ёвон ахтари иқболи тобон. рӯзҳои наздик дар телевизиони Синамо.